мирзо бо баҳонаи он ки занак хеле вақт шуд ки ту ба хонаи модарат нарафтаи, хамсарашро мачбури ба хонаи модараш фиристод. Сафина хайрон шуд ки чаро дар 3 моҳи охир шавхараш тагйир ёфта кариб ки бо ӯ гап намезанад. дар зери як бом мисли ду одами ноошно мезистанд. хушдоману хусур низ кимчихел дигар шуда мисли пешина келинҷон гӯён меҳрубонияш намекунанд. дили Сафина аз пешомади баде гувоҳӣ медод, аммо хомӯш ба хонаи модараш рафт. мирзо баъди фиристодани ҳамсараш ба хонаи модараш оҳи сабуке кашида ба хона баргашту ба модар гуфт: очаҷон, занака фиреб карда ба хонаи модараш ку фиристодем. акнун чӣ кор мекунем? акнун зани наватро бо тӯю тамошо ба хона меорем. тақдири Сафина чӣ мешавад? охир ту чӣ ваъда дода будӣ писарам? оча, ба ҳар ҳол ӯ духтари хуб аст, аммо ба дили ман нест. очаҷон, ман дилам намешавад ки ӯро сар диҳам. иродаи мардиятро ба даст гир писарам. агар занак дар ин 3 сол кӯдак таваллуд мекард, шояд ман созиш мекардам. аммо ту духтари намехостагии маро гирифта будӣ, вале ман тоқат кардам. то ба кай бефарзанд мегардӣ? ин гапат рост аст оча, аммо ӯ маро бо ҷону дил дӯст медорад. тақдири Сафина маро ба ташвиш овардааст. ту ҳам хуб сода будаӣ. тоқат кун, арӯси навро дида дилакат шод мегардад. ин лаҳза мирзо симои арӯси ояндаашро пеши чашмонаш оварда табассум кард, чунки ҳамсари дуввум мегирифтагиаш хеле духтари зебову диданӣ буд. Сафина дар хонаи падару модар 1 моҳ истоду сахт ғамгин шуд. дар ин муддат бори шавхараш занг назад, напурсид ки чӣ ҳолу аҳволе дорад. Сафинаро дилаш таҳ рафта худаш ҳар шаб ба шавхар занг мезад, аммо гоҳо мирзо гӯширо намебардошт. Сафина дар тааҷҷуб монда буд ки чаро шавхараш ин қадар муносибати бад карда истодааст. охир 3 сол пештар онҳо дӯст дошта издивоҷ карда буданд. Сафина рӯзи аввали шиносоиашонро ба хотир овард. бо дугонааш ба тӯи як дӯсташон шитоб доштанд. дар роҳ интизори микроавтобус меистоданд. ногаҳон пешашон мошини сабукрави хориҷие омада истоду ронандаи чашмсиёҳ онҳоро барои нишастан ба мошин даъват кард. салом духтарони зебо, марҳамат ба мошини ман. куҷо меравед? мо ба тарабхонаи ганҷина шитоб дорем, мебаред моро? хандида ҷавоб дод дугонаи Сафина. Сафина ин дам аз остини дугонааш кашида оҳиста гуфт ки ба мошини ҷавони ношинос намешинад. рафтем, дер карда истодаем. онҳо ба мошини мирзо нишастанд. мирзо аз оинаи мошин ба тарафи Сафина чашмакӣ зада пурсид ки аз куҷоӣ. Сафина қавоқашро гирифта гап назад. дугонаи Сафина бидро зада гуфт ки мо аз шаҳр ҳастем ва ба тӯи дугонаамон рафта истодаем. мирзо баъди онҳоро ба тарабхона расонидан хоҳиш кард ки телефонашонро диҳанд. Сафина ба чашмони сиёҳи мирзо нигариста якбора дилаш тапиду рақами телефонашро дод. то ба охир расидани тӯй ҳушу хаёлаш ба он ҷавони зебо банд буд. баъди аз тарабхона баромадан ногаҳон телефонаш занг заду гӯширо бардошт. мирзо занг зада пурсид ки ӯ дар куҷо аст. дар наздикии тарабхона ҳастем, нав аз тӯй баромадем. ҳамон ҷо истед, ман меоям, гуфт мирзо. мирзо омаду ӯро бо дугонааш то ба хонаашон бо мошин бурда расонид. пагоаш боз бо мирзо онҳо вохӯрданд. Сафина акнун ошиқи мирзо шуда оламу одамро фаромӯш карда буд. мирзо ба падару модар гуфт ки духтареро дӯст доштааст, аммо модар тамоман зид баромада мегуфт ки фақат духтари хондагиро келин мекунад. духтари нохонда ба ӯ писанд нест. Сафина ҳамагӣ маълумоти миёна дошту халос. аммо 10 панҷааш ҳунар буд, вале барои модару падари мирзо духтари нохонда маъқул наафтод. исрори қатъии мирзоро дида онҳо розӣ шуданд ки ба хостгории Сафина биёянд. Сафина бо тамоми ҳастиаш шавхарашро дӯст медошт. мирзо ҳам соли аввали хонадорӣ ӯро дӯст медошт. аз байн 3 сол гузашту Сафина фарзанд таваллуд накард. модари мирзо ҳарчанд аз чаққониву фармонбардории келинаш хурсанд бошад ҳам ҳоло ҳам дилаш мехост ки келини ба дилашро арӯз карда ба писари ягонааш
ба хона биёрад. акнун ки фарзанд таваллуд накардани келинаш баҳона шуд, ӯ дар тараддуди келин фарорӣ шуд. келин яке аз хешовандони тарафи падариаш буд. ин духтар ба синни 30 расида бошад ҳам ҳанӯз ба шавҳар набаромада буд, аммо дар ҳусну ҷамол мисли офтоб буд. вақте ки мирзо арӯси ояндаро дид, мафтуни межаҳои дарози ӯ шуду зуд барои зани дигар гирифтан розӣ шуд. Сафинаи вафодорашро ба зудӣ фаромӯш кард. Сафина шабҳо хоб накарда гирья мекард. барои бахташ номи шавҳараш ба лаб месӯхт, аммо ҳанӯзам интизор буд. бегоҳии шавҳараш ба хабаргирӣ омад. Сафина аз хурсандӣ мисли оҳубарра мепарид. пеши шавҳараш дастархони пурнозу неъмат густурда гуфт ки ӯро сахт пазмон шудааст. аммо мирзо бо як бераҳмӣ аз ҷояш хесту гуфт: Сафина, ман туро 3 талоқ кардам. чӣ? амак, инҷо биёед. назди шумо ман духтаратонро 3 талоқ додам. оҳ, чаро? чӣ шуд? ман нафаҳмидам. падари Сафина кариб ки гирья карда ба замин беҳуш фитод. ин суханони тақдирсози домодаш ӯро бекор кушта буд. Сафина ашкрезон аз дастони шавҳараш қапида зорӣ мекард ки 10 зан гираду ӯро напартояд. оҳ мирзо, ман туро дӯст медорам. ман бе ту мемирам. маро напарто. бас акнун. ту ҳоло ҷавонӣ, боз шавҳари дигар меёбӣ. мисли ту занҳои аз шавҳар ҷудо шуда дар ин дунё хеле зиёд ҳастанд. мирзо, ман бе ту наметавонам. ту ҳастии ман ҳастӣ. ту ҷони ман ҳастӣ. дар ин дунёи бевафо азизтарин ҷонам ту ҳастӣ. напарто маро. падари Сафина ба домодаш ишора кард ки баъди ин суханон дигар инҷо будани ӯ маънӣ надорад. мирзо баромада рафт. Сафина гирьякунон ҳанӯзам мегуфт ки падар, ман бе мирзо мемирам. субҳ падару модар Сафинаро дар бистари хобаш наёфтанду садо карданд. аммо Сафина дар ягон гӯшаи ҳавлӣ набуд. телефонаш низ хомӯш буд. падару модараш ба талвоса фитода гумон карданд ки Сафина шояд ба хонаи Мирзо рафта бошад. ба хонаи Мирзо раҳсипор шуданд. аммо дар ин хонадон тантанаи тӯи домодии Мирзо танинандоз буд. собиқ қудояш дар дами дарвоза пеши роҳи онҳоро гирифта гуфт ки Сафина инҷо наомадааст. пас куҷо рафта бошад? пурсид модари Сафина. мо аз куҷо медонем? ҷавоб дод модари Мирзо. падару модари Сафина муддати 2 рӯз духтарашонро кофтукоб карданд. аз ягон ҷо дараки духтарашонро наёфтанд. ноилоҷ ба шӯъбаи корҳои дохила рафта ариза навиштанд. аз байн 2 моҳ гузашту касе намедонист ки Сафина он шаб ба куҷо рафта якбора ғайб зад. мирзо хабари гум шудани ҳамсари аввалашро фаҳмида хайрон шуд. гумон кард ки шояд аз қаҳраш ба ягон ҷо рафта пинҳон шудагист. аммо ҳар шаб мирзо хоб медид ки Сафина ба хобаш даромада дасташро аз дохили кадом ботлоқе нолишкунону имдодталабона дароз дорад. таъбири хобам чӣ бошад? ҳамсари дуввуми Мирзо баръакси зебоии зоҳириаш баддаҳону бадҷаҳл буд. бо модари Мирзо доимо ҷанг мекард. шириниҳои овардаи шавҳарро дар танҳоӣ мехӯрд. рӯзи дароз назди телевизор нишаста сериалҳои туркиро тамошо мекард. мирзоро ҳамчун шавҳар эҳтиром намекард. мирзо акнун баъди дидани чунин занҳои беэҳтиром дарк кард ки чӣ иштибоҳи бузурге кардааст. охир дар давоми 3 соли зиндагии оилавиашон боре Сафина гашта ба рӯяш нигоҳ накарда буд. бо падару модараш низ муносибати хеле хубе мекард. акнун мирзо бегоҳиҳо ба хона омадан намехост, чунки хона ифлос буду хӯрок нотайёр. ҳамсараш ҳомиладориашро баҳона карда дасташро ба оби хунук намезад. хусуру хушдоман аз наберадор шудан хурсанд шуда келинашонро якбора эркатар мекарданд. мирзо бошад зуд ҳамсари аввалаашро пеши назараш меовард. суханони охирини Сафина пеши рӯяш омаданд ки гуфта буд: агар ту маро партофта равӣ,
ман рафта худамро дар ҳавлиятон меовезам. ногаҳон ба умқи хаёли мирзо расид ки шояд Сафина баъди зан гирифтани ӯ пинҳонӣ ба ҳавлии онҳо омада худро ҷое кушта бошад. пас чаро якбора беному нишон гум шуду мирзо ӯро тез тез дар хобаш мебинад? табири хобҳои парешонаш чӣ бошад? мирзо дар ин хусус бо модараш суҳбат кард. модар бо қаҳр гуфт: ту ақладро хӯрдаи чӣ? чӣ тавр ӯ худашро дар ҳавлии мо меовехтааст? дигар ин гапатро дар ягон ҷо нагӯй. боз ману туро қотил гуфта бурда дар маҳбас маҳкам накунанд. мирзо акнун бештар дар бораи Сафина фикр мекардагӣ шуд. падари Сафина ҳам аз дил гузаронид ки шояд духтараш бо сабаби асад зиёд дӯст доштани шавҳар ба худкушӣ даст зада бошад. барои ҳамин ба мирзо занг зада хоҳиш кард ки тамоми сӯрохиву дигар мавзеъҳои ҳавлияшро бо диққат кобанд. мирзо ҳам ин навбат ба гувоҳии дили худ гӯш дода аз паси ҷустуҷӯи Сафина шуд. дере нагузашта аз даруни охили кӯҳнаву фарзудаи хонадон ки солҳои сол ба он ҷо касе намедаромад ва манбаи истодани колоҳои кӯҳнаву нодаркор буд, ҷасади аллакай ба устухон табдилёфтаи Сафинаро дарёфтанд. мирзо аз дидани ҷасади ҳамсари бовафояш гирёну пушаймон шуда дам ба дам зери лаб мегуфт ки Сафина барои зангирии ман шуда худро куштааст. ман гунаҳгорам дар марги ӯ. падару модари Сафина ба кормандони милиса гуфтанд ки касе духтари онҳоро қасди куштан накардааст. худаш ба хотири мухаббаташ шуда дар шифти хона худро овехтааст. аз Охир назди ҷасад номае дарёфтанд ки саропо фиғону дард буд аз хиёнати шавҳар. азизам Мирзо, ту ҳастии ман будӣ, ҳамрозу ҳамбахтам ту будӣ. бароят розӣ будам ки ҷонамро нисор созам. аммо ту он бегоҳӣ ба хонаи мо омада рӯи рост гуфтӣ ки маро ҷавоб додӣ ва зани дигар мегирӣ. ин хиёнати ту маро бекор кушт. дигар зиндагӣ бе ту бароям маънӣ надорад. дӯстат медорам, эй кушандаи қалби ман. ишқатро кафанпеч кардаму худамро ҳам бо ин ишқи пур аз дарду пур аз ранҷ бо он мегӯронам. чунки бе ту бароям зиндагӣ дигар маъно надорад. чӣ дар кор аст зиндагии бе ту ба ман? магар мурдан бароям беҳтар нест? аммо оҳи ман ҳамеша туро домангир аст. ман худамро дар охири ҳавлии шумо меовезам то баъд ёфтани ҷасади ман доимо ту ин устухонҳои маро ба ёд биёрӣ ва виҷдонат азоб диҳад. ин номаи пурдарди Сафина ҳамаро гирён кард. ҳатто модари Мирзо аз карда пушаймон аз худо дар дил зорӣ мекард ки гуноҳҳояшро худованд бахшад. аммо дигар пушаймонӣ суд надошт. همچنان یارم تو را دشمنی جانی و از جان دوست‌تر دارم تو را گر بسات خاری جفا آزرده سازی خاطرم گر بسات خاری جفا آزرده سازی خاطرم خاطری نازو ببرگی خاطری نازو ببرگی گل نیازارم تو را ترکی یاری کردی و من همچنان یارم تو را دشمنی جانی و از جان دوست‌تر دارم تو را
همچونی بر لب آمدم یک دو روزی صبر کن همچونی بر لب آمدم زانکه خواهم در حضوری زانکه خواهم در حضوری دوست میسپارم تو را ترک یاری کردی و من همچنان یارم تو را دشمنی جانی و از جان دوست‌تر دارم تو را سزای من که با خود دوست می‌دارم تو را ترک یاری کردی و من همچنان یارم تو را دشمنی جانی و از جان دوست‌تر دارم تو را دشمنی جان